Ҳеҷгаҳе нашавам кош ман аз оча ҷудо. Оҳ очаҷон, қурбони туям, нимаи ҷони туям. Оча эй очаи ҷонгарди домони туям. Хастаи ҳег намегӯҳӣ ба кас, то ба мироҷи саранҷоми нафас. Бе ту эй очаҳаки хастаи ман, ин ҷаҳон тангтар аст аз ҳаҷми қафас. Оҳ очаҷон, қурбони туям, нимаи ҷони туям. Оча эй очаи ҷонгарди домони туям. Ва мегӯем оча чашмони ту як хона шароб, оча домони ту як пора баҳор. Илтиҷо мекунам эй вой худо, сояи ғам ба сари оча наёр. Оҳ очаҷон, қурбони туям, нимаи ҷони туям. Азизони дил, ба ифтихори падару модар аввалан як қарсаки тоҷикона мезанем, чунки мегӯянд ҳар он кас қадри модарро надонад, ҳама дунё бар ӯ лаънат бихонад. Чун ширин аст модар баҳри фарзанд, касе модар надорад ӯ бидонад. Аз ҳамин хотир мегӯем оҳ очаҷон, дар ғами ту зор бигирям, борони неистон шаваму ҳар сол бигирям. Он рӯз ки номи ту ояд бар забонам, оҳ ман об шавам, бо дили афгор бигирям. Бар модари тоҷикӣ ҳар сол, ҳар рӯз, ҳар соат бигирям. Чунки мегӯянд азизони дил, модар фаришта буд, фақат болу пар надошт. Шояд ки дошт болу пар, аммо хабар надошт. Ё дошт то ки ҳизи пару боли хеш, лек майли ҷудо шудан зи ману аз падар надошт. Модар фаришта буд, ҳақиқатан фаришта буд. Айлакбарҷон, домодару синозанӣ, мегӯянд синаи пурмеҳри модар то абад осуда нест. Қалби ӯ дар зери хокам ёди фарзанд мекунад. Аз ҳамин хотир мегӯем аё модар, дилу ҷонам фидоят. Очаҷон, ҳамин хоҳам бибӯсам хоки поят, заминро саҷдагоҳ баҳри ту созам очаҷон, ки як бори дигар гирам дуоят. Чунки мегӯянд азизони дил, модар бигузашт як дилогоҳ намонд, як дидаи интизор дар роҳ намонд. Вақте ки хазинадори даргоҳ намонд, дар хирмани бахти мо ба ҷуз коҳ намонд. Домодарусти нозанин, мегӯянд то дар ҳаққи мо дуои модар нашавад, дар зиндагӣ роҳи мо мунаввар нашавад. Як умр агар хизмати ӯро бикунем, бар заҳмати як шабаш баробар нашавад. Чун азизони дил, падар ин сутуни хонадон аст. Ба ифтихори падар мегӯем ҳар падарро бо ҳунар бошад писар, номбардори падар бошад ана ҳамин писар. Бад кунад оне ки бунёдаш бад аст, некро ҷону ҷигар бошад ана ҳамин писар. Ҳар падарро мушкиле ояд ба сар, ай кош мушкилашро чорагардон бошад ана ҳамин писар. Айлакбарҷон, мегӯянд ҳар дона зи кишти падарам мефахрам, ҳар хона зи ғишти падарам мефахрам. Фахрияи ман чакомаи мероси шоҳдомод, мардона зи пушти падарам мефахрам. Ба ифтихори падарон як қарсак мезанем. Зинда бошанд. Ва азизони дил, албатта, падари азиз, дарахт бо об месабзад ва ман фикр мекунам, одамизод бо дуо. Як дуои нек барои домод арӯси нозанин. Баромад.